9 сентябри имсол аз истиқлолияти Тоҷикистон 30 сол пур мешавад. Бо таваҷҷӯҳ ба ин рӯйдод, ҳоло мо аз сокинони то 30 сола, яъне ҷавонони замони истиқлол мепурсем, ки моҳи сентябр дар кишвар кадом санаи муҳим таҷлил карда мешавад. моҳи сентябри имсол Тоҷикистон кадом санаи муҳимро таҷлил мекунад? 30 солагии истиқлолият, яъни давлат амро ҷашн мекунем. استقلاليتها ماذا سوالات рӯзи истиқлолият кай аст? 9 сентябр рӯзи истиқлолият. Ой, давайте я не буду сказать. Чё? Солаги истиқлолият кай аст? 9 сентябр. Сисолагии истиқлолият 9 сентябр, рӯзи 1 сентябр, рӯзи дониш. Независимость Таджикистана. Сколько лет? 30. Рӯзи истиқлолият. 30 лет независимости. Когда 6 сентября. День независимости.